сокини шаҳри хуҷанд муқаддам негматови 47 сола ба ғайр аз як писараш дигар хешу табор надорад. дар хонаи кӯдакон калон шуда баъдан дар як оила ба воя расидааст. модархондаш ӯро ба шавҳар медиҳад, ба донишгоҳ дохил мешавад, аммо онро то охир хатм карда наметавонад. соҳиби 3 фарзанд шуда сипас шавҳари беморашро нигоҳубин мекунад. дар ин мобайн соли 2017 писари калонияш дар натиҷаи ғарқшавӣ ҳалок мешавад. соли 2019 шавҳараш низ вафот мекунад. духтарчааш низ дар синни 10 солагиаш дар натиҷаи беморӣ фавтидааст. ҳоло муқаддам негматова хонаву дар надорад, ҳамроҳи писари хурдиаш иҷора мешинад. ин зан рӯзҳои вазнину душворро аз сар гузаронидааст. асаби шавҳарам ки маъюб шудагӣ буданд, бемор буданд, ман 4 сол дар донишгоҳ хонда тамом накарда мондам. дар донишгоҳи Киров ба номи баҳси журналистӣ. баъд кору фаъолиятамро дар шаҳри хуҷанд давом додам. дар корхонаи обуфной дар ҳамроҳи модари угаям кор мекардам. шавҳар кардам, баъд вай монд, оиладор шудам. соҳиби 3 фарзанд будам. калони фарзандам соли 2014 дар қисми низоми сарҳад хизматро ба поён расонда омад. соли 2017 гузашт. 2019 шавҳарам гузаштанд. вай касам бемор буданд. чанде пеш ба муқаддам негматова аз тарафи корхонаи давлатии истифодабарии манзили соҳили рости шаҳри хуҷанд дар хонаи рақами 44 воқеъ дар маҳаллаи 31 ана ин ҳуҷраро ба иҷора доданд, ки дар ҳолати хеле ногувор қарор дорад ва ба таъмири кӯл ниёз дорад ва барои чунин таъмир маблағи зиёд лозим аст. аммо ин зани маъюб наметавонад дар танҳоӣ ин ҳуҷраро аз таъмир барорад. 4 рӯз пеш ба ман аз мин хобгоҳ 31 як ҳуҷрагӣ ҷудо шуд. аз тарафи мақомот аз саховатмандон хоҳиш мекардам ки ба мардумони шаҳри хуҷанд дастгирӣ кунам, маро то ҳамин зимистона ба хонам дароям. худам наметавонам, худам бемор мебошам, дастпоям шамол задагӣ. муқаддам негматова ҳоло мехоҳад ҳарчи зудтар инҷоро таъмир кунад, зеро зимистон наздик асту дар кӯча мондан намехоҳад. бар замми ин ӯ ба табобат ниёз дорад. бори зиндагӣ ба дӯши худаш аст. аз ин лиҳоз ин зани мусибатдидаро ки ҳам шавҳару ҳам писарашро аз даст додааст мебояд дастгирӣ кард. пас мо ба шумо муроҷиат мекунем ки мувофиқи имконоти худ ба ин модари танҳо кӯмак кунед. умед дорем ки шумо нисбати тақдири ин зан бетараф набуда барояш дасти ёрӣ дароз хоҳед кард. дар поёни экран рақами корт ва телефони муқаддам негматова оварда шудааст. рамзия ҷӯраева, равшан тоҳиров, Азия.